идомаи хониши романи одамони ҷовид. боби 19. табиб осёббон. саҳарӣ ситораҳо ба замин нигоҳ мекарданд ва аз шохҳои дарахтон мурғон болу пар афшонда ҷеғ мезаданд. ҳавои мӯътадил ва форам. холбута дар суфаи лаби ҳавз хоб рафта буд. ӯ рӯй ба осмон карда хӯрак мекашид, аммо 6 нафар қаровулон ҳанӯз ҳам бедор буданд. онҳо дар даст милтиқ дар атрофи суфа давр мезаданд. аз ҳавлии дарунии бой садои сулфаи бангиёнаи кадом як кас мунтазам шунида мешуд. табиб ҳам бедор буд. ӯ дар болои ҷойнамоз дузону нишаста оромона тасбеҳ мегардонид. ӯ аввали шаб ба ҳама эълон карда буд ки одатан хоб намекунад. тамоми шаб ба худо ибодат карда, рӯзона баъд аз намози пешин андаке хоб мекунад ки ҳамон вақт ҳам чашм хобу дили бедор ба зикру тоат машғул аст. ҷойнамози вай аз суфа хеле дур дар тарафи ғарбии ҳавлӣ ба таки девор наздиктар андохта шуда буд. дар назар чунин менамуд ки табиб ба муроқиба рафтааст, аммо агар одам вайро аз наздиктар медид, дарҳол пай мебурд ки чашмонашро аз қаровулҳои атрофи суфа ҳеҷ намеканд. ӯ пас аз ҳар бор тасбеҳ гардонида шудан, сар бардошта ба атрофи ҳавлӣ суф мекард ва дар ҳамин вақт ба болои боми дарвозахона ҳам бодиққат нигоҳ мекард. дар болои бом бошад, хизматгори бой Ашур хоб карда буд. аҷаб ки имшаб Ашур ҳам тамоман чашм намепӯшид. ӯ бо кафҳои даст ҳарду баногӯшро маҳкам дошта, манаҳашро ба болои лӯлаболишт гузошта, ҳамчун гурбае ки аз сурохӣ баромадани мушро мунтазир беҳаракат дароз кашида буд. вақте ки гоҳ-гоҳ табиб ба ин тараф чашм медӯхт, ӯ андаке ҷунбида мемонд ва боз ҳаракат накарда шах мешуд. аз дур садои доира ва баъзан овозҳои хушомадгӯй шунида мешуданд. маълум буд ки босмачиён дар кадом як меҳмонхонаи қишлоқ доирабазм мекарданд. садои доираи тафсондашуда оҳанги усули шохпартобҳоро ифода карда, нақоразании саҳарии рамазони пештараро ба хотир меовард. шояд бори садум бошад, табиб тасбеҳро гардонида, сарашро андаке боло карда, дар ҷои нишастааш як чарх зада ба тамоми атрофи ҳавлӣ суф кард ва боз ба тарафи қибла назар андохт. дар рӯ ба рӯи вай дар шохи бед, дар даруни фонуси овехташуда лампа даргирифта меистод. насими вазида истодаи саҳарӣ оташи онро мунтазам пасту баланд ва дуд мекунонд. дуд дар як тарафи шишаи чароғ дами корд бар ин доғ партофта буд. равшании он аз суфа ба зур поён мефаромад. табиб даст ба омин бардошта боз ба бом нигоҳ кард. Ашур аз ҷойгаи худ оҳиста поён фаромада гавак кашида ба лаби бом омад ва гурба бар ин хез зада ба тарафи кӯча фаромад. табиб дастонашро ба рӯй кашида боз ба қаровулҳо нигоҳ кард. дар ин ҷо аҷиб як манзарае дида мешуд. ҳамаи қаровулҳо маслиҳат кардагӣ бар ин ба ҷойҳояшон як хел нишаста пинак мерафтанд. ҳамаи онҳо аз банди милтиқ дошта, пошнаи онро ба замин гузошта, ба милаш сари худро монда буданд. табиб оҳиста аз ҷояш хест. аз қаровулҳо чашм наканда ба таки девор рафт ва хез зада ба болои девор баромад. андаке дар он ҷо истода ба он тараф чунон устукорона фаромад ки ҳатто қисир шикастани сархорҳои девори панҷпахсагиро қаровулҳон ҳам нашунида монданд. дар он ҷо Ашур ҳозир шуд. онҳо зуд ба он тарафи кӯча гузаштанд. Ашур ба як обраҳаи хурде роҳ сар кард.
обраҳа гур бар ин тангу торик буд. болояшро шохҳои сербарги бед пӯшида буданд. онҳо роҳро надида куркурона вале бо эҳтиёткорӣ қадам мепартофтанд. андаке роҳ гашта ба лаби ҷӯе баромаданд, ки дар он тарафаш чакалак намудор буд. ашур пеш гузашта ба ҳар тараф нигоҳ карда бо ишора табибро ҷеғ зад. онҳо аз ҷӯй гузашта калон калон қадам монда ҳамон замон худро ба чакалак гирифтанд. чакалак дар миёнаи ду роҳ, яке роҳи майда, дуюме кӯчаи калон буд, ки то ба лаби сой кашол меёфт. ҳушёр шудан дар кор, ба кӯчаи калон мебароем, гуфт ашур ба гӯши табиб. мили тапончаи дар дасти вай будагӣ баръало намудор буд. эҳтимол дар кӯча қаровулҳои босмачиён бошанд. ба ногоҳ дида монанд чӣ мекунем? аз ақиби ман гурехтан мегиред. ба куҷо? ба кадом тарафе ки ман равам? онҳо ба сарҳади чакалак расиданд. атрофи чакалак бо деворҳои пасти ҳайвонбанд печонда шуда буд ва ҳарду хам шуда ба таки девор омада ба кӯча сар то по назар андохтанд. ҳама ҷо ором буд. фақат шивиршивири баргҳои сафедор гоҳ-гоҳе чираси киримҳо шунида мешуданд. табиб дар таги девор дароз кашида ба замин гӯш андохт ва оҳиста ба ашур гуфт: ҳеҷ садое нест. набошад аввал ман ба он тарафи кӯча мегузарам? агар ҳеҷ кас набошад, ишора мекунам шумо ҳам биёед. хуб шудааст. ашур хез зада аз девор ба кӯча фаромад. вай ҳанӯз ду-се қадам намонда буд, ки аз паси як дарахт овоз баромад: кист? куҷо меравӣ? ашур дарҳол пӯшнокӣ гашта худро ба он тарафи девор ҳаво дод. аз берун садои тир баромад. ҳардуи инҳо пасу пеш ҳанӯз ба ҷои сердарахттари чакалак нарасида буданд, ки садои тир аз ҳар тараф баланд шуд. овозҳои дор дор, садои тапар-тапар тохта омада истодани аспҳо шунида мешуд. гурезаҳо бар барқати сафедазор мегурехтанд. табиб аз дунболи ашур метохт. одами ин мӯҷсафедро ҳозир дидагӣ гиребонашро дошта алҳазару тавба мегуфт. вай оҳу бар ин аз баландӣ ба баландӣ аз ин тарафи ҷӯй ва ҷӯйчаҳо ба он тарафашон чобукона хез зада мегузашт. бале, вай монанди оҳуе буд, ки пешопеши саёд мегурехт ва чапғалт медод. аз ҳарду тарафи чакалак андаке дуртар аз инҳо овози босмачиён шунида мешуд. ашур табибро то канори чакалак бурд. онҳо тактаки девор давида ба болои новаи осиёбе омаданд, ки шарроси шаршари он ба дил воҳима меандохт. дар ҳамин асно аз осиёб як одам давида баромада табибро ба дарун даровард. ашур бошад аз ҳамин ҷо ба асп савор шуда ба кӯчаи калон баромад. ҳанӯз ба саргаҳи кӯча нарасида вай ба ду аспакӣ дучор шуд. ашур ба тарафи онҳо асп ронд ва пурсид: ҳеҷ касро надидед? не, чӣ шудааст? кӣ гурехтааст? падарлаънат, табиб гурехтааст. ана аз ҳамин кӯча гурехтааст. аз паси ман биёед. ашур ба тарафи дашт асп ронд. аз дунболи ӯ ду босмачӣ ҳам асп тозонданд. онҳо ба лаби сой омада аз кӯпрук гузаштанд. дар ҳамин ҷо ашур аспро дошт. шумо дар ҳамин ҷо истетон? албатта аз қишлоқ берун мебарояд. ман ба роҳи калон мебароям. агар дида монам, шуморо ҳуштак кашида ҷеғ мезанам. агар шумо дидед, маро ҷеғ занед. ашур асп давонда ба баландӣ баромад. вай ба сағрии асп тозиёна зада ҳуштак кашид. асп чорхез карда метохт. аз ақибаш ду босмачӣ расида омад. канӣ, ана ҳу ба кӯҳ баромада истодааст. канӣ наменамояд кӯ? гуфтанд босмачиён. бурда ба дастам нишон диҳам, чашматро калонтар кушоб мебинӣ. ашур сари аспро ба тарафи кӯҳ гардондан ҳамоно босмачиён шитобкорона аз вай гузаштанд.
ашур тапончаро аз бағал бароварда яктои онҳоро худи аз ақиби гарданаш паронд. ӯ аз асп канда шуда ба замин афтид. дигаре ки аз садои тири ногаҳонӣ ва аз асп афтидани ҳамроҳи худ тамоман ҳайрон монда сари аспро гардонданӣ буд, аз ҷоғи росташ тир хӯрда ба як тарафи асп овезон шуд. пои ӯ дар рикоб дармонда буд. ҳарду асп баробар шуда пайгард ба тарафи қишлоқи басманда тохтанд. ашур фаромада аз дасти босмачии аз ақиби гарданаш тирхӯрдагӣ милтиқ ва аз миёнаш тасмаи тирро кушода гирифту ба асп савор шуд. ӯ аз роҳи калон асп давонда ба тарафи қишлоқи панҷшанбе равон шуд. босмачиён дар қишлоқ то пагоҳи рӯзӣ аспдавониҳои бенатиҷа карданд. чанд нафари онҳо аз кофтукову чакалакро шудгор намуданд. оё табиб дар назари онҳо сӯзан буд ки ҳатто ковокиҳои дарахтон даруни ҷӯйҳо шохҳои сафеддор аз чашми онҳо дур нашуд. пагоҳӣ ҳавли кобак сар шуд. ба ҳар ҳавлӣ даромаданд, ба болои бомҳо баромаданд, мӯриҳоро диданд, ба ураҳои холии гандум фурӯ шуда нигоҳ карданд. дар кӯча таки кӯпрукҳоро ҳам бо диққат дида баромаданд, аммо табиби афғонӣ Асадуллои Кобулӣ дар ҳеҷ ҷо набуд. фақат хурҷинчаи дору, ҷойнамоз ва ҷомаи абраастари дарози вай дар ҳавлии бой монда буду халос. ё ба замин даромад, ё ба осмон парид, мегуфтанд босмачиён. ҳанӯз чашми рӯз кушода нашуда буд ки ду босмачии аспсавор ба дари осиёб омад. онҳо дари онро тахтах карданд. аз дарун хуш ҳозир гуфтагӣ як овоз баромад ва дар кушода шуд. як одами миёнсол берун баромад. дар осиёб кӣ аст? яке аз аспсаворон пурсид. об дуруст, гандуми орд мекардагитон будастми ё не? эй лаънатӣ, ман дар осиёб кӣ аст мегӯям? бонг зад вай. ҳа, дар осиёб кӣ аст мегӯед? гуфт ӯ ва ҳарду гӯшашро бо дастонаш карнай карда меистод. шарикам ҳаст. гӯй ин ҷо барояд. говаша барорад, охир вай гов надорад кӯ. гӯй ин ҷо барояд. аз аспакиён яке боз бонг зад ва овозаш дупуста шуда ҳақораткуниро сар кард. осиёббон ин дафъа суханро шунида буд. вай ба дарун калаашро халонида фарёд зад. шариф муҳаммад, ҳой шариф муҳаммад, ин ҷо баро. аз дарун як одами ба даруни гарди осиёб ғотидае баромад. қадди пасти вай аз табиб ҳеҷ монандӣ надошт, аммо ин одам кӯса буд. ҷомаи сер дар беҳ пӯшидагӣ, сарлӯчу пойлӯч. ту ин ҷо чӣ кор мекунӣ? осиёббон, даҳбошӣ. саҳарӣ ҳеҷ кас ба ин ҷо гурехта наомад? не, ҳеҷ кас наомадааст даҳбошӣ. босмачиён аз асп фаромада ба даруни осиёб даромаданд. онҳо аввал тамоми борхона, баъд аз он худи осиёб, ҳатто даруни дулро ҳам хам шуда диданд, аммо касеро наёфтанд. баъд баромада ба аспояшон савор шуда истода ба муҳаммадшариф гуфтанд. ба ногоҳ як одами мӯйсафеди риштароз омада монад, ба мо рафта хабар диҳед. хуб шудааст даҳбошӣ. босмачиён рафта аз назар дур шуданд. муҳаммадшариф хандида бо домани куртааш рӯяшро пок кард. аҷоиб, оё ин салимбои мо нест? худи ҳамон, на Асадуллои Кобулӣ, на шариф муҳаммади осиёббон. вай ба даруни осиёб даромада ба шарики кари худ мегуфт. ба ногоҳ як одами мӯйсафеди риштароз омада монад, ба мо рафта хабар диҳед. хуб. садои пиқир-пиқири хандаи вай бо овози гилдир-гилдири шайтонаки дул ки дар болои санг чарх мезад, гандуми дулро оҳиста оҳиста ба сурохи санг мефаровард, омехта мешуд. боби 20 ал-амон. оташи ғазаби холбута фавора зада буд. ӯ шофу ғилофашро овехта ҳаррос зада роҳ мегашт.
ва рӯ ба рӯ шудагӣ одамро монанди саги девона газиданӣ мешуд. дар чашмони калони вай нисбат ба одам оташи бадбинӣ ва ғазаб, кина ва адовати якҷоя дар мегирифтанд. ӯ пагоҳӣ 3 нафар қаровулашро пайҳам паронд. мехост 3 нафари боқимондаи онон ва ҳатто берун аз одати худ бойро ҳам паронад, аммо чанд кас ба миён фаромаданд. юзбошиҳо ва муллоҳои қишлоқ аз холбута бо ҳазор зорӣ ва тавалло дархост намуданд, ки вай аз гуноҳи инҳо гузар кунад. онҳо аз чанголи марги ногаҳонӣ халос карда шуданд, аммо холбута пасу пешро ба ҳамдигараш зада чапаву роста карданӣ мешуд. охир ин чӣ хел гап, мегуфт вай бо тамоми овозаш наъра кашида. ин тарафаш хизматгор, як ношоям, худаш бар ин ношоями дигарро ба сари ман табиб карда оварда, ҳамаро ба маймунбозӣ андозаду бо ҳамин қадар одам ман даҳонамро кушода монам. ин овоза ба ҳар тарафи дунё паҳн шавад, қурбошиҳои дигар намеханданд. оё намегӯянд, ки холбута ҳам каллаварам будааст, шабона гӯшашро бурида раван ҳам бехабар мемондааст. сад афсӯс, ки падарлаънати айёри табиб шуда омадагӣ ба дастам наафтид. доскаларо мегирифтаму аз нуги нохунаш то мӯи сараш реза реза самбусаворӣ мекардам. аз зарби зур зада ҳақораткунӣ ва роҳгардӣ холбута монда шуда буд. ӯ рӯймоли миёнбадашро кушода, рӯй, гардани ғафс ва сандуқи дили сермӯяшро аз арақ пок карда ба лаби суфа омада нишаст. ҳамаи юзбошиҳо, даҳбошӣ ва муллоҳоро ҷамъ карда фармон дод, ки дар байни ҳамаи босмачиҳо хитобномаи нави вайро хонда диҳанд ва ба онҳо таъкид кунанд, ки шабҳо аслу хоб накунанд, рӯзҳо тирандозиро машқ кунанд, аспдавонӣ, кӯҳбароиро нағзтар ёд гиранд. коре карда аз ҳисоби ҷавонони қишлоқ шумораи босмачиён зиёд карда шавад. ба халқ фаҳмондан дар кор аст, ки чизҳои ба замин гур кардагиашро нобуд нашуда пештар барои равнақи лашкари ислом оварда диҳанд. хитобнома ба қишлоқҳои атроф ба зудӣ расонда шавад. ҳатто юзбошиҳо ҳам медонистанд, ки ин фармон дар коғаз мондан мегирад. онҳо медонистанд, ки ҳамаи йигитҳои босмачӣ аз даводавиҳои бисёр ба ҷое расида мондаанд. халқ акнун ягон чизе надошт, ки ба ин балохӯрони бемаҳал диҳанд. ягонта ҷавони камбағале ҳам ёфт намешуд, ки ҳамчун пештара гумроҳ шуда омада ба инҳо ҳамроҳ шаванд. аммо ҳарчи боду бод, юзбошиҳо ба иҷрои фармони бек даромаданд. аз мо чӣ меравад, аз карнайчӣ як пуф, мегуфтанд онҳо. дар як ҷои кушоди қишлоқ қариб ҳамаи босмачиёнро ҷамъ карда, он чизеро, ки холбута гуфта буд, нарезондаву начаконда ба онҳо расониданд. дар ин ҷамомат вазъият боз ҳам равшантар шуд. йигитҳо ҳар кадом ба ҳар тараф ба аҳволи худ, яке дароз кашида хоб мерафту, дигаре диккак нишаста ва сеюме якпаҳлӯ ғел мезад. онҳо ба гапҳои саркардаашон диққат намекарданд ва байни худ гапгузаронӣ мекарданд. як ҷавони тахминан 25-сола, ки ҷомаи даридаи беқасаб, мӯзаи хироми зарди кӯҳна ва тӯпии чустии чиркин пӯшида буд, ба ҳамсӯҳбаташ, ҷавони ҳамсоли худ, мегуфт: милтиқандозиро ёд гирифтан дар кор будааст. худи тир канӣ? тир бошад, нағз андохта метавонем. аспдавониро ҳам медонем. бевай ҳам ҷони аспҳо баромада мондагӣ. то кай охир сарсону саргардон мегардем? мегуфт дар ҷавоби ӯ дигаре: то кай? на рӯз ором бошаду на шаб. ҷанг, гурез. ман 2 сол ин тараф йигити холбутабек ҳастам. худо ҳозир 2 сол ин ҷониб як шаб хотирҷамъ хоб накардам. зану бачаам дар қишлоқи Мадингону ба пеши онҳо рафта наметавонам.
кӯҳ ба кӯҳу дашт ба дашт, кору бор асптозӣ. хуш чӣ кор кардем? ҳеҷ кор, ҷавоб медод ҷавони ҷомаи беқасабпӯш. маппа маълум ки аз дасти мо ҳеҷ кор намебиёяд. имрӯз набошад, фардо ба дасти ҳукумат меафтему, он вақт чашмҳоямонро мош бар ин кушода мемонем. аммо фурсат мегузарад. рост мегӯед, мегуфт одами миёнсоле ба суҳбати инҳо ҳамроҳ шуда. он вақт фурсат мегузарад. агар халқ ҳозир ҳар кадоми моро танҳо бинад, як мушт зада мекушад. эҳтимол хешу таборҳои худамон ҳам ба болои мурда 100 чӯб гуфтагӣ бар ин ба тарафи мо санг ҳаво медиҳанд. намедонам охири корамон чӣ мешавад. ягон рӯз дар кадом як дарами тир мехӯрему мурдаҳоямонро зоғу занбур хӯрда меравад. беҳтараш ҳамин ки калаи ягон юзбоширо ба нуки найза хаста рост ба пеши ҳукумат барему гӯем мо босмачӣ будем, моро аҳмақ карда буданд. акнун минбаъд ҳамин номаъқулиро намекунем. ана ин калаи юзбошӣ, ана ин тиру туфанги шофу ғилоф. монед агар акнун аз пайи зиндагии худамон меравем. охир одамҳои ҳукумат ҳам раҳм доранд. не намегӯянд. рав мегӯянд коратро кун ва дубора аҳмақ нашав. охир малабой худи ҳамин хел кард. 3 дона милтиқ ва 2 дона шофро бурда ба ҳукумат дод. ҳукумат замин дод, ҷой дод, гову пул дод. бечорагиашро карда ба ҳузур гаштааст. хурдагиаш дар пешаш, нахурдагиаш дар пушташ. ту пеш босмачӣ будӣ гуфта наовехтанд ку. эй ин кори беки мо фақат овезу куш, мегуфт шахси чорум ба гап ҳамроҳ шуда. як то гап дуто шуд. тамом шарти карда мепаронаду нигоҳ карда мешинад. ана худи ҳамин пагоҳӣ 3 касро паронд. ҳай накунанд сари чанд каси дигарро ҳам мехӯрд. хайр ҳамаи ин гапҳоро ба як тараф таҳ карда монем. охир мо то кай ҳамин хел гадо бар ин дарбадар мегардем? то кай мардумро тала карда мехӯрем? акнун қишлоқии бечора рости гап гадо шуда мондаанд. имрӯз набошад, фардо мо ҳам аз гушнагӣ мор бар ин печ хӯрда мемонем. он вақт беки мо ба ягон лаҳади дигар гурехта меравад ва ба як қулаи кӯҳ баромада сихкабобу мусалласи кӯҳна хӯрда хаб мешинад. мо бошем биниҳоямонро кашида ба пеши ҳукумат меравем. кадом рӯқатӣ меравем? ҳама хомӯш шуданд. хомӯшӣ дақиқае давом кард. ниҳоят онро яке вайрон кард. насиҳат карда боз одамҳои нав ёфтанд дар кор, мегӯяд юзбошӣ. ахмақ шудагии худамон бас набуд ки дигарҳоро ҳам ахмақ кунем. аз лой созем ми? ин оташковро аз дасти мо гираду як то савқон диҳад хуб мешуд, гуфт ҷавони беқасабпӯш. он вақт аз лой як бағал ғулаки савқон месӯхтему чумчуқ киш мекардем. ҳама хандиданд. ин ханда дер давом накард. осори табассум аз симои аҳли суҳбат зуд бардошта шуда, ҷои онро хафагӣ, нобоварӣ ва пушаймонӣ гирифт. босмачиёни ҷамъомада ҳар ҷо 2 каса 3 каса байни худ ин гуна гуфтугузорҳо мекарданду аммо ба як қарор намеомаданд. онҳо дар як ҷо ҷамъ шуда дар ин бобат гуфтугӯ карда наметавонистанд. аз юзбошиҳо метарсиданд. одаме ёфт намешуд ки инҳоро бар муқобили сардорҳояшон ба шӯриш андозад ва ба по рост кунад. бойҳо, кӯлакҳо, муллоҳое ки босмачигарӣ аз худи ҳамонҳо сар зада буд, дар байни инҳо гапчинӣ карда мегаштанд. барои ин хабаркашӣ ва гапчиниашон аз бек ҷомаҳои зарварақ ва пул инъом мегирифтанд. дар ҷилавхонаи масҷид муллоҳо одамони қишлоқро ба зурӣ ҷамъ карда хитобномаи ҷаноби холбутабек, сардори лашкари исломро бо бароварду фаровардаш хонда медоданд. аз гашта баргашта навбат ба навбат хондан овозҳои онҳо дар даракии бодбарак бар ин ғорос мекардагӣ шуд.
ҳар як аҳли ислом ки дӯстдори дини ислом аст, ба мо ёрмандӣ намояд, фарзандони баҳодури худро ба мо ҳамроҳ кунад, бо ҷону дил, бо молу ашё ва бо хурду хӯрок ёрӣ дода қарзи мусалмонии худашонро адо кунанд. охир чӣ дорем ки диҳем? Мегуфт як мӯйсафед. Дар хонаамон ягон чизи мехӯрдагӣ намонд. ҳой пирсаги беимон, мегуфт мулло бо овози дупуста. ба ту гап расида мондагиаш не, қисонда шинед бодаш набарояд. агар дар роҳи дини муҳаммад ёрӣ додан ва ҷонбозӣ карданро нахоҳӣ, фардо дар рӯзи қиёмат чӣ ҷавоб медиҳӣ? домулло, мегуфт яке аз ақиби издиҳом овозаш баромад. амакам мегӯяд ки набошад чиро диҳем, охир нести гандат домулло. боз ин кӣ? чаро ба миён ҷо фаромада гап намезанӣ? Мегуфт домулло наъра кашида. Кӣ ин гап задагӣ? ҳамаамон ҳам ҳамин гапро мегӯем. аз тарафи дигар овози баланд баромад. ҳозир ҳеҷ чиз надорем. ёбем медиҳем, гуфт ёзбошӣ ки то ҳамин вақт хомӯш истода буд. охир шумо молҳоятонро ба замин гур кардаед. мо наёбем, пусида нобуд шуда меравад. беҳтар ин ки ба мо бароварда диҳед. соябони қиёмат кунед, гуфт домулло охири гапи ёзбоширо тантананок карда. дар таги замин бало ҳам намонд. як ҷуфт гов ёфта диҳед, рӯи ҳавлиҳоро рӯйгардон карда медиҳем, бинед. ин зимистон вой бар ҳоли мо, бачаву качаҳо луч мондаанд. ҳамаамон хонавайрон шудем. акнун ҳамаамонро аз як сар кушетон беҳтар аст. ғулғула баланд шуда рафт. мардум ба гапи ҳамдигар гӯш наандохта баробар сухан мекарданд. ки чӣ мегӯяд фаҳмидан мушкил буд. овози чирчиракунӯи муллои фарбеҳ ки аз ин тараф ба ин тарафи суфаи ҷилавхонаи масҷид роҳ гашта дастҳояшро шоф карда наъра мекашид, аз байни овозҳо ба зур шунида мешуд. юзбошӣ ба осмон нигоҳ карда як тир кушода бонг зад. мусулмонҳо ҷим шинед. ба деги ҷӯшида оби хунук андохтагӣ бар ин ҳама якбора ором шуда аз ҷилавхона берун баромаданд. гап занед домулло, гуфт юзбошӣ. соябони қиёмат мешавад, гуфт домулло ларзида. вай аз садои тир ва ғалғулаи одамон хеле тарсида буд. соябони қиёмат мешавад фардо дар арасот. аз миёнаи оромии мардум як одами қадбаланди гамбузк бар ин сип сиёҳ, мӯйсару ришаш расидагӣ баромада ба ҷилавхона даромад ва ҷомаи даридаашро ки домонаш чошпопаки арӯсҳои пештара бар ин овезон буд кашида партофт. ман ғайр аз ҳамин ҷомаю ана ҳамин куртаю эзор дигар ҳеҷ чиз надорам, гуфт вай ба халқ муроҷиат карда. ана гиред, агар дар кор бошад куртаю эзорамро ҳам кашида медиҳам ва лучи модарзод шуда ба ҳавлӣ меравам. бар падарат лаънат, бешарму беҳаё, гуфт домулло бо овози хафа. юзбошӣ номаълум карда даст ба ғилофи тапонча бурд. тапонча қатъи шӯхӣ накунед юзбошӣ, гуфт пичингомезона як одами қадбаланд. мо ҳам одам, ҷонамон ҳаст. ба ҷои тиру камон мо мушт дорем. вай хез зада бо дасти чапаш дасти юзбоширо маҳкам дошт. одамкушӣ бас не? дар ин вақт издиҳом ба кӯҳи тафсону оташфишоне ки ба таркидан тайёр шуда буд монанд буд. ҳама муштҳояшонро тарang карда ба гир зан маътал буданд. одами қаддароз ба даҳони юзбошӣ дасткаш карда чунон муште зад ки сари вай ба девори суфаи ҷилавхона гурсоз зада рафт. мардум занед, издиҳом ба болои юзбошӣ фурӯ шуд. ҳар кас мехост ки аз дигаре пештар гузашта як мушт ва ё як лагади кироӣ занад. як одам аз гиребони домулло гирифта ба поён фуроварда даҳону бинӣ аралаш як мушти обдоре зад ва гиребони вайро сар дод. домулло дод мегуфт. ҳой мардум, охир ман хизматгори худатон ку,
хизматгори халқи қишлоқ чӣ кор кунам охир? аммо касе ба ин доду вои хизматгори халқ гӯш намекард. дар ҷавоб ба гардани вай мушт ва шапотиҳо мефуромаданд. муштборон то рафт авҷ мегирифт. юзбошӣ дар таҳти по меҷулид. мардум ӯро лагаткӯб мекарданд. аввалҳо вай коре карда қоматашро рост карданӣ шуд, аммо рафта рафта аз ин ҳаракати бемаънияш гузар намуда сарашро бо ҷомааш печонид. издиҳом тапонча ва шамшери вайро аз миёнаш кушода гирифтанд. яке бо дасти тапонча, дигаре бо ғилофи шамшер ба сару тани вай беибо мезад. домуло ҳам аз ҳуш рафт. салаи борики дарози вай ҳам барои издиҳом хеле кор дод. як тарафи сала ба гарданаш маҳкам печуда буд, аз тарафи дигараш мекашиданд. домуло ба хоку хунаш ғелида буд. халқи ба ҳаяҷон омада аз ин душманон хотирҷамъ шуда боз кимчи чиз дигарро ҷустуҷӯ мекард. боз бо кадом як кас занбурҳои хонааш вайронкардашудагӣ бар ин часпиданӣ буданд, ки аз даруни масҷид як овоз пай дар пай шунида шуд: ҳой мардум, гурезед, босмачиён омаданд. ин овози Салимбой буд, ки аз баландӣ омада истодани тӯдаи аспакиёнро дида буд. акнун ба ҷои овозҳои зан лагаткӯб кун, садоҳои зудтар гурез, пинҳон шав баланд мешуданд. тамоми ғулғула ва валвалаи издиҳом дар як дақиқа хомӯш шуд. ҳама ба ҳар тараф дар тоз гурехтанд. вақте ки аспакии аввалин тозон ба дари ҷилавхона омада лаҷоми аспро дошт, издиҳом хоб бар ин дар як мижазанӣ парида рафта буд. фақат нолаи домуло ба зур шунида мешуду халос. сару либосҳои вай лахта лахта шудагӣ аз бинияш булуқат зада хун меомад. саркардаи бо дабдабаи 100 нафар тороҷгар бо обрӯю иззати тамом аз дунё гузар карда буд.